салом, барномаи Ахбори Озодӣ бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон пешкаши шумо мешавад. Шалои Гулхоҷа ҳастам дар хидмататон. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯи имрӯз 20 апрел. русия барои қонунӣ кардани ҳузури муҳоҷирон дар кишвараш 2 моҳ муҳлат дод. Куршиносони тоҷик чунин зарбулаҷалро роҳи ҳал намедонанд. ақаллан ҳозир ба онҳо амнистия эълон мекарданд. машав ғамгин агар духтар бизодӣ ва ё саргардонии зане ки иддао дорад шавҳараш духтар безор ҳасту ӯро дар нимаро гузошт. ва бо гузашти 28 сол аз марги Раҳмон Набиев духтари ӯ лаҳзаҳои зиндагии президенти пешини Тоҷикистонро ба ёд меорад. падарам дар курсии раҳбарии ниҳоди ҳифзи муҳити зист нишаста хостори бозгашт ба сиёсати калонро надошт. ду рӯзи охир дар Душанбе ҳайатҳои Тоҷикистону Русия масъалаи марбут ба муҳоҷирони тоҷикро баррасӣ карданд. ҳарчанд муҳтавои ин суҳбатҳо маълум нест, аммо ин мулоқот дар пайи он сурат мегирад ки мақомоти рус омури муҳоҷирони ғайриқонуниро эълон карда барояшон муҳлат доданд то ҳузурашонро ба расмият дароранд. дар ҳоле ки мақомоти ду кишвар ҳоло бар сари шумораи чунин муҳоҷирон баҳс доранд, тоҷикони зиёди дигар мунтазири сафар ба Русия мебошанд. Юсуфи мавзӯро идома медиҳад. Насим Усмонов сокини 58-солаи ноҳияи Ваҳдат 20 соли ахир дар Русия кору зиндагӣ мекунад. тӯли ин муддат бар асоси қонунҳои Русия кору зиндагӣ кардааст. бисёр ҳолатҳое ҳастааст ки ҳозир масалан пеш агар мо патент 1000 буд, 1000 рубл Русия буд, оҳиста оҳиста ҳозир то 6000 рафта истодааст. агар аз ҳисоби ҳамин бисёр шаҳрвандони мо ҳуҷҷатгузорӣ намекунанд, барое ки корҳошон мувофиқи ҳам корҳо маблағи ба даст оварда наметавонанд ки ҳам хонаро таъмин карда ҳам коришонро пеш баранд. қаблан муҳоҷирони кории тоҷик дар Русия 90 рӯз ё 3 моҳ ҳаққи бепатент кору зиндагиро доштанд. теъдоди ҳам барои напардохтани патент дар 3 моҳ марзи Русияро убур карда дубора бармегаштанд. мо дар территория ки Иркутск будем ба Монголия мерафтем, границаро убур мекардем, гашта омада бод бо вазоратҳои дахлдори Россия гуфтушунид мекарданд. ақаллан ҳозир ба онҳо амнистия эълон мекарданд. вақте ки амнистия эълон кунанд, мегӯянд ки мисол 3 моҳ шумо ва муҳлат, баъди 3 моҳ шумо тамом. дар он ҳолат ҳамаро ба қайд гирифтан сал кор осонтар мешуд. ҳоло як ҳайат бо роҳбарии муовини вазири корҳои хориҷии Русия вориди Тоҷикистон шуда ва бо мақомоти аҳолии Тоҷикистон мулоқот анҷом додааст. дар хабари вазорати хориҷаи Тоҷикистон гуфта мешавад ки дар мулоқот масъалаи муҳоҷирати меҳнатӣ баррасӣ шуда дар интиҳо як протокол ба таслиб расидааст. аммо вазорати меҳнат то ҳол муҳтавои мулоқот ва таслиби чӣ гуна санадро шарҳ надодааст. як зани ҷавон ки таваллуди тифли сеюмашро интизор аст, мегӯяд шавҳараш баъди шунидани он ки тифли дар батн буда ҳам духтар аст, аз ӯ ва фарзандонаш рӯй гардонд. ин зан ҳоло бо кӯдаконаш зиндагиашро дар хонаи иҷора аз ҳисоби ҷамъоварӣ ва фурӯши коғазу зарфҳои пластикӣ пеш мебарад. ӯ дар суҳбат бо сарвинози рӯҳулло ва шаҳлои Абдулло гуфт ба хотири ин ки бо шавҳараш никоҳи расмӣ надорад, то ба додгоҳ бурдани ин қазия барояш мушкил аст. саломат рӯзҳои наздик бояд таваллуд кунад. ӯву шавҳараш интизори писар буданд, аммо 3 ташхис нишон дод ки тифл духтар аст. баъди ин шавҳараш саломати обистанро бо 2 духтарча танҳо гузошт. ба хотири ҳомиладор шидем ки бо бача шава, зиндагӣ мустаҳкам шава, зиндагӣ вайрон нашава, фарзандон бепадар нашава. не ки ишам духтар 3 бор ӯзӣ кард, 3 бор духтар гуфт, полни партов рафт. саломат 34 сол дорад ва мегӯяд аз шавҳари аввал бо як писар ҷудо шуда 3 соли пеш бори дуюм издивоҷ кард ва якбора соҳиби 2 духтар шуд. баъди таваллуди дугоникҳояш муносибати шавҳар бо ӯ тағйир ёфт. мехост ки дугоником яташ бачав я духтар боша, не ки таваллуд кардам ки дугоник духтар шид. нагуфта ки фарзандои ма саломати соза ё созӣ. ӯ ҳоло дар яке аз маҳаллаҳои канори Душанбе иҷоранишин аст ва зиндагии худу 3 фарзандашро аз ҳисоби ҷамъоварӣ ва фурӯши коғазу пластик пеш мебарад.
даст кашидани мардон аз оила дар пайи таваллуди духтар дар ҷомеаи суннатии тоҷикистон мавзӯи нав нест ва борҳо расонаӣ шудааст. ба бовари чунин хонаводаҳо мард дар ҷомеаи суннатии тоҷикистон саробони хонавода ва нерӯи асосии корӣ ҳисоб мешавад. аз ин рӯ маъмулан ба таваллуди писар бартарият медиҳанд. ана модароне ҳастанд ки вақте ки фарзанди дуюмашон аллакай духтар таваллуд мешавад аз зиндагӣ норозӣ мешаванд ки масалан барои чи ман духтар таваллуд кардам писар не ва шавҳаронашон нисбати ин занҳо бетаваҷҷӯҳӣ зоҳир мекунанд. баръакс ҳатто ҳолатҳое ҳастанд ки мисол шавҳаро занҳоро бо он гунаҳгор мекунанд ки ту духтар мезоӣ гуфта бо зани дуюм ё сеюм мегиранд. донишмандон мегӯянд ҳамин чанд андешаи ғалат маҳз дар зеҳни мардон боқӣ мондааст ки ба нақси ҳуқуқи занону духтарон дар хона сабаб мегардад. баъзе вақт гоҳо нияти нодуруст мешавад ки масалан гоҳо шартҳои нодуруст мешавад. пеш аз он ки масалан арӯсӣ мекунанд издивоҷ мекунанд аллакай шарт мегузоранд ки кӯшиш кунед духтар нашавад. ин шарти ҷоҳилона аст. дар як пурсиши сари роҳии радиои озодӣ чанде аз раҳгузарон гуфтанд бояд ин ақида ки зан ё духтар ба истилоҳ моли мардум аст қабл аз ҳама аз зеҳни падарон тоза карда шавад. шумо барномаи хабарии радиои озодиро тамошо доред. чанд рӯзи пеш хабарнигорони радиои озодӣ бо духтари Раҳмон Набиев, президенти собиқи Тоҷикистон, дар бораи солҳои раёсатҷумҳурӣ ва марги падараш суҳбат карданд. бо гузашти расо 28 сол аз марги Раҳмон Набиев, аъзои оилаи ӯ ба сабаби расмии маргаш эътимод надоранд ва ба ин ақидае ки ӯ ба раёсатҷумҳурӣ омода набуд мухолиф мебошанд. ҷузъиёт дар гузориши ҳамкорони мо Искандари Фирӯз ва Амриддин Олимов. 11 апрели соли 1993 Раҳмон Набиев, аввалин президенти аз ҷониби мардум интихобшудаи Тоҷикистон, дар хонааш вафот кард. дар гузашти ӯро мармуз ва суолбарангез меноманд. сабаби маргашро сактаи қалб гуфтанд. духтараш Мунаввара Набиева мегӯяд, ҳеҷ яке аз аҳли оилаи онҳо ба шарҳи расмии марги ӯ бовар надоранд ва Раҳмон Набиев ҳаргиз бемории дил надошт. рӯзи фавти падарам якҷо бо писарам дар Москав будем. ҳарчанд мо ба Москав рафтанӣ набудем, вале падарам моро маҷбурӣ онҷо фиристоданд. 40 рӯз пеш аз вафоташон мо ба Москав парвоз кардем ва хабари фавти падарам ногаҳонӣ буду мо ҳамон шаб баргаштем. ба хуҷанд замоне расидем ки ҷанозаи падарамро барои дафн аз ҳавлӣ берун мебароварданд. албатта натиҷаи расмии ташхиси комиссияи давлатӣ дар бораи сабабҳои марги падарам ҳаст ки онро вазири вақти тандурустии Тоҷикистон имзо кардааст, вале ҳам додарам ва ҳам хешовандонам ба ин натиҷа ки падарам аз сактаи қалб фавтидан бовар надорем, зеро падарам дар тӯли умри худ боре ҳам аз дарди дилширии ниҳоди ҳифзи муҳити зист нишаста хостори бозгашт ба сиёсати калонро надошт. охир пеш аз ин ҳам аз курсии раҳбари Тоҷикистон ихтиёрӣ истеъфо дода буд ва намехост ба ин курсӣ баргардад. он кас дарк мекарданд ки вазъият ба кулли дигар шудааст ва наметавонанд кишварро ором раҳбарӣ кунанд ва ба ҳама мегуфтанд ки ба умеди вай набошанд. бинандагони азиз, шакли муфассали ин гузориши ҳамкорони мо ба ҳамин зудиҳо дар Озодӣ видео YouTube гузошта мешавад. тамошо кунед. ман барномаро идома медиҳам. шаҳрдории Душанбе мегӯяд барои ҷилавгирӣ аз боло рафтани нархи маводи ғизоӣ ярмаркаҳои доим амалкунандаро ташкил карданд ки қимати маҳсулот дар онҳо нисбати бозорҳо арзонтар аст. умдатан тоҷирон болоравии арзиши маводи хӯроквориро аксаран ба воридотӣ будани он бастагӣ медиҳанд. вале тибқи мушоҳидаҳо маҳсулоти дохилӣ низ бо нархҳои баланд фурӯхта мешаванд. гузориши ҳамкорони мо аз настоящее время дар ҳамин мавзӯъ аст. сокинон дар Тоҷикистон мегӯянд, дар айёми рӯзадорӣ наметавонанд хӯроки кам истеъмол кунанд. аз ин рӯ маҷбуранд ҳатто бо нархи гаронтар бештар маҳсулоти хӯрокворӣ харидорӣ кунанд. бар замми ин ҳангоми ифтор аксари хонаводаҳо меҳмон доранд. ҳафтаи гузашта бо шурӯи моҳи Рамазон мисли солҳои қабл нархи маҳсулот дар бозорҳои Тоҷикистон гарон шуд. чанде аз сокинони Душанбе аз гаронии нарху наво шикоят карданд. 99 сум буд алина, уже 115 сум шиде. 16 сум разница. Қан не 30 не 40 буд, уже 11 аст. ин ай чизи давлатӣ да. نه سوم است تو بگیر او چرا نیست قوت بر توانایی چند قیده سوم رسم می‌خوام میگیریم بچه گوشت همین 68 سوم شده گرفتن نمیتونه تو رمضان چند 55 سوم بود های تو خیلی رمضان میخریم بیرون میکنیم مایدا میخریم میام مودا میخریم ده نفریم ما خواهی نظر به پیشنه بلندتر شده گیره
در بازار یک لخت فروشی دهقان در شهر دوشنبه اساساً نرخ محصولات وارداتی گران شده است. مشکلات بارکشانی در دوران محدودیت‌های پاندمی کرونا ویروس هم بی اثر نیست. در مأموریت بازار میگویند نرخ محصولات وطنی تغییر نیافته است، اما مأموریت بازار با این حال نمیگوید که چرا نرخ گوشت در یک هفته 15% گران شده از $4.80 تا به $5.65 گران شد. نسبت سال گذشته قسمت محصولات هایی که استحصال آن وابسته از خود جمهوری نیست همانا کمی کاهش یافته است. مأموریت بازار اعتراف میکند که هر سال نرخ‌ها در رمضان بالا میروند، اما این بار چنین نخواهد شد. تاکید میکنند آنها اگر یگان نمودی محصولاتی که اگر سال گذشته یگان نرخی قیمتش کمی زیاد شده باشد، استحصال وی در کشتی سال آینده الکانی زیاد میشد. انا یکی این سبب باشه. دوم سبب هاش همین که نسبت سال گذشته قسمت محصولات ها ارزان هستند از حساب صادرات نشدن بیرون از جمهوری. با وجود دعوت ها که در ماه رمضان نرخ ها را بالا نبرد، ساکنان در تاجیکستان هر سال شاهد گران شدن نرخ می شوند. ظاهرا مقامات دائم سببگاران گرانی را می جویند، اما بار هم به این جرم کسی را بازداشت و اسم آنهایی که به بالا بردن نرخ ها باعث شدند نامبر نکردند. بینندگان عزیز، این گزارشی آخری برنامه امروز است. تشکر از شما که تا این لحظه ها همراه ما بودید. خبر و گزارش‌های دیگر را چون همیشه میتوانید در سامانه رادیو آزادی زیر نشانی www.azadi.org بخوانید. گزارش‌های ویدیویی و نوارهای روز در صفحه آزادی ویدیو در یوتیوب گذاشته می‌شود. فردا با خبرهای نو در خدمت شما قرار می‌گیریم. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدار.